салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтаракам навори имрӯза аз духтаро анамин намуд материалои гулчара итальянски тозаша рангои беҳад фасонш омадай. Ина малина бо гули кабуд духтаро нархаш 150 сомонӣ. Нархи донашай касе обтоби мегира бояд ча арзон мекунем. Даҷа аҳамияти ранго чанамда ини малина гули кабуд дора бо ҳастаи малина гули сафед дора духтаро. Качестваш аҷоибот хушрӯай. Ина харидорони муҳтарам марҳамат ватсапи ман дар экран метунен заказ кунен. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем духтаро. Несиёи гӯши сурхак ирам аҷоибот качествай. Ям итальянский беҳад материал хушрӯай. Доянгшам ҳаст нормальный чизай, а итальянский слишком фасон бада. Ина итальянский танаи дасти хма диден ҳами качествай хулоса. Ина касе дар корай марҳамат духтаро метунен заказ кунен. духтарако паплинора аксия кардем нигоҳ кунен. Чихе паплинои хушро айсета зиёд ки доставка дорем. Имина анамингл духтаро, анами фиолетови, ани малин розвича духтаро. Баъд бо анаи розвиш нигоҳ кунен. Инкати 50 сомон. Айсета зиёд доставка ҳастай, лекин инишам ҳастай 50 сомон. Ба ниглаш бо 50 сомон айсета зиёд доставка мекунем. Хоҳиш мекунем духтаро нагем ки ай дутара доставка ки намешавад духтаро. Баъд не семечка аст. Анирам 50 сомон духтаро. Нирам 50 сомон духтаро. Инами 4-5 модель 50 сомони айсета зиёд доставка дорем. Кадомаш махлай марҳамат скриншот када WhatsApp да парте.